салом бинандагони хабар-тиҷӣ. Дилафрӯз Хонигубоева зодаи Тоҷикистон дар тими президенти Амрико бо Ҷо Байден кор хоҳад кард. Вай инчунин ин ҳафта ба ҳайси мушовирони калони сиёсат ба нақшагирӣ ва омӯзиши ИСАИД агентии имма оид ба рушди байналмилалӣ савганд ёд кард. ин хабар ба мисли бадеӣ бештар аз ҳақиқат фазои интернетии тоҷиконро ба ларза овард. истифодабарандагон хурсанд шуданд ва дар як вақт ба ин ҳодиса бовар накарданд. тоҷикистон фаҳмид ки чӣ гуна ин маълумот ба воқеият мувофиқат мекунад ва Дилафрӯз Хонигубоева кист. аввалан худи духтар дар саҳифаи шахсии худ дар Инстаграм эълон дошт ки ба ин мақоми роҳбарӣ дар имма расидааст. ҳарчанд ИСАИД мустақиман ба маъмурияти Байден иртибот надорад, аммо он созмон ба ҳукумати имма иртибот дорад. ман савганд ёд карда ба дастаи Байден ва ба ҳайси як мушовирои калони сиёсии агентии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико оид ба рушди байналмилалии ИСАИД пайвастам, навистааст духтар ба саҳифаи худ. пас аз суроғаи вай ба шунавандагон рафтанд ба ҷои кори он ба Амрико ва дари вақт эълон кард ӯ худи духтар ки ман ба Амрико омадам ва инҷо оила барпо кардам ва ҳолон ба шавҳараш дар Амрико зиндагӣ хоҳад кард. ин хеле хурсандона имрӯз хабари мо аст ки дӯстони азиз, шумо чӣ фикр мекунед? Хеле хуб шудааст ки духтари тоҷик ба Амрико рафта ба ин воисои баланд расидааст ва лайк гузоред, комментарий ҳатман нависед.